бо мақсади шарҳи паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон намояндагони ҳукумати кишвар бо доираи гуногуни аҳолӣ суҳбату мулоқотҳо доир менамоянд. таи чанд рӯзи охир чунин вохӯриҳо дар ҳамаи ҷамъиятҳои деҳоти Турсунзода низ барпо шуданд. зимни баргузории чунин мулоқотҳо нуктаҳои муҳими дар паёмзикрӣ ёфта бори дигар ба таври содда ба самъи мардум расонида шуд. ини суҳбат бо сокинони ҷамъияти деҳоти Пахтаобод бештар масъалаи пешгирӣ алайҳи терроризм мавриди муҳокима қарор ёфт. бояд ёрона шавем ки дар ин давра зиёда аз 100 давлати дунё мавриди ҳамлаҳои ғайри инсонии террористон ва ифротгароён қарор гирифт. агар чунин давом ёфтан гирад, агар ин вазъият метавонад ба амнияти сиёсиву иқтисодӣ, истиқлолияти давлатӣ ва башариву фарҳангӣ дар минтақаҳои гуногуни ҷаҳон аз он ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон хатар оварад. чунки давлати Тоҷикистон ҳам як узви ҷомеаи ҷаҳонӣ мебошад. роҳбарияти шаҳри Турсунзода ҳини баромади худ аз эълон шудани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ изҳори қаноатмандӣ кард ва гуфт ки мардуми шаҳри Турсунзода дар амалишавии ин самт ташаббускориҳои воқеаашонро нишон хоҳанд дод. дар камашон муҳтарам пешвои миллат вобаста ба чунин дастгириҳо маблағҳои муайянеро дар соли 2018 ҷудо карданд ва касе ки мехоҳад ин ҳунарҳои мардумиро ки албатта муаррификунандаи миллати тоҷику тоҷикистониҳо ҳаст рушд диҳанд, муроҷиат мекунанд. дар доираи ваколатҳо мо ва дигар мақомотҳо аз ин дастгирӣ мекунем. ҷумҳурии Тоҷикистон бо вуҷуди тағйирёбии вазъи сиёсиву иқтисодӣ ва амнияти ҷаҳонӣ дар роҳи пешрафти бемайлони иқтисодӣ расидан ба ҳадафҳои стратегӣ ва ба ин васила таъмин намудани зиндагии шоистаи аҳолӣ бо қадамҳои устувор пеш меравад. аммо вақтҳои охир дар ҷаҳон раванди бартариҷӯӣ, мусаллаҳшавии бошитоб, пайдоиши нишонаҳои марҳалаи нави ҷанги сард боиси нигаронӣ гардидааст. соли ҷорӣ дар гӯшаҳои гуногуни олам нооромиву низоъҳо идома ёфта барои ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун айёми душвору пуртазод эътироф гардид, гуфта буданд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ. гурӯҳи корӣ бо доираи васеи аҳли омӯзгорони шаҳри Турсунзода низ бо шарҳи ин масъалаҳо вохӯрӣ карданд. мулоқот имрӯз дар толори шӯъбаи маорифи шаҳр сурат гирифт. дар шаҳри Турсунзода 138 муассисаҳои таълимӣ фаъолият доранд. аз ин 125 муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, аз ҳамин ҳисоб 66 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, 4 мактаби типи нав, 31 муассисаҳои таҳсилоти умумии асосӣ, 23 муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, 1 муассисаи таҳсилоти иловагӣ, 1 маркази таълимии ба касб тайёркунӣ, 1 хонаи кӯдакон бо 4 синфи ибтидоӣ, 5 ширхоргоҳ кӯдакистонҳои тобеи шӯъбаи маориф, 6 ширхоргоҳ кӯдакистонҳои тобеи ширкати алюминии тоҷик. инчунин 1 ширхоргоҳ кӯдакистонҳои хусусӣ низ дорем. муҳтарам бахтиёр тавариш, дар соли таҳсили 2017-2018 шумораи умумии хонандагон ба 60467 нафар расид, ки аз инҳо 50% зан аст. шумораи умумии омӯзгорон бошад ба аз 4235 нафар иборат буда, аз онҳо 4102 нафарашон, яъне 80-85%-ро занҳо ташкил мекунанд. албатта дар тамоми ҳисоботҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан дар бораи шаҳри Турсунзода таъкид мекунанд ки омӯзгорони касбӣ бошанд ва албатта забони давлатиро пурра донанд. фикр мекунем баъд аз пурра ба забони давлатӣ таълим додани омӯзгорон дар мактабҳо ин тариб ки аз байн рафтааст ва тамоми он омӯзгороне ки ба забони давлатӣ дарс намегирифтанд имрӯз пурра аз вазифаи омӯзгорӣ баромада истоданд, яъне ҳамашон забони давлатиро аз худ карданд. дар баробар
таъкид ёфт ки соҳаи маорифи мамлакат низ дар қатори соати мухталифи хоҷагии мардуми кишвар яке аз соҳаҳои афзалиятнок ва муҳим маҳсуб мешавад. роҳбарияти олии мамлакат бо мақсади рушди ба тадриҷи соҳа таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунанд. чунки аз рӯи гуфтаи ҷаноби олӣ пешвои миллат террорист на дин дорад, на мазҳаб, на миллат. бетарафии мо шумо ин мусоидат кардан با چنین عملیات‌های غیرقانونی. حاضرین از برآمدهای پرمحتوای گروه کره تأثیراتی نیک برداشتند.